برنامه صحبت روز. سلام بینندگان عزیز، هوشمند و زیرک تلویزیون بهارستان، پیشنهاد شماست سلسله برنامه صحبت روز. چون که به ما و شما معلوم است، مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در سال 2020 نیز داوطلبان را سنجش دانش نموده به مکتب‌های عالی مملکت شامل نمود. باید قید نمود که در این دوره نورسانی که امسال ختم کردن مؤسسه‌های تعلیمی را در نقطه‌های به قید گرفته شدند، البته در مرحله‌های معین و با ارادت و صداقتمندی اشتراک کردند در امتحان‌ها و در تقسیمات اساسی و تکراری نام بلندی دانشجویی را صاحب گردند. بنابراین صحبت داریم با یاور دیرکتور مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عبدالباسط شادینی. خوش آمدید به برنامه صحبت روز. تشکر. مرحمت، کلید صحبت در اختیار شما است. درست قید کردید، امسال نیز مرحله‌های اساسی امتحان‌های مرکزی داخل شوی به مؤسسه‌های تعلیمی تحصیلات میانه و عالی کسبی به انجام رسید و ناگفته نماند که امسال سال هفتم برگزاری این امتحان‌ها بود و البته چون سال‌های پیشین ما توانستیم که این امتحان‌ها را در سطح ضروری به راه مانیم و همچنین با مقصد تکمیل نظام امتحان‌های مذکور یک چند چاره‌بینی‌ها نیز عملی گردیدند. طوری که معلوم است امسال در مقایسه با سال‌های پیشین، انیق‌تر از 6 سال پیشین، سال یکمی تغییرات کلی در مجموع فن‌های امتحانی به حساب می‌رود. طوری که معلوم است از سال جاری شدن تا سال 2019 در این نظام فن‌های امتحانی به تغییر باقی مانده بود و موافق طرح پیشین داوطلبان دارای تحصیلات میانه عمومی یعنی صنف 11 ابتدایی و میانه کسبی توسط مرکز معمولاً 2 مراتب امتحان می‌سپاریدند. یکم مراتب قسم A امتحانی عمومی را، دوم مراتب قسم B امتحانی اختصاص را و تجربه سالهای پیشین را به نظر گرفته طبق سپارش دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سال جاری در مجموع فن‌های امتحانی تغییرات وارد کرده شد و برای داوطلبان ذکر گردیده طبق طرح نوی مجموع فن‌های امتحانی تنها یک قسم امتحان یعنی قسم A امتحان در زمینه تحصیلات عمومی در نظر گرفته شد که امتحان‌ها موافق همین طرح سال جاری باری نخست به راه مانده شد. البته در مورد نتیجه های این طرح ما بعداً معلومات مفصل را پیشنهاد خواهیم کرد، زیرا طوری که معلوم است همه ساله مرکز پس از انجام امتحان‌ها یک قطار تحلیل های آماری و پسیخومتریکی را انجام داده، وابسته به آن معلومات ضروری رو به مقامات دخلدار پیشنهاد می نماید. ولی نوابسته از زمین من باید یک نکته رو تاکید سازم که طرح نو نتیجه خوب داد. قید کردن به مورد است که یکی از هدف‌های جاری کردن طرح نو این پیش از همه کاهش سرباری و فشار روانی داوطلبان بود که در یک فرصت کم، در یک فرصت زمانی کم باید هم امتحان دولتی ختم رو می‌سپاریدند و همچنین توسط مرکز از 6-7 فن امتحان می‌سپاریدند که این البته هم برای داوطلب از جهت سرباری کار نسبتاً مشکل تر بود. از جمله معلوم است که برای آمادگی از روی 6 فن داوطلب باید وقت و زحمت زیاد رو صرف می‌کرد. به همین خاطر تصمیم گرفته شد که به همین مجموع تغییرات وارد کرده شود. وابسته به همین اگر ما نتیجه ها را طبق تحلیل های پیشکی نظر افکنیم، نتیجه های خوب بودن. البته من در نظر دارم از روی آن اختصاص هایی که نشان دهنده آزمونشون بلندتر است، از جمله اختصاص های سمت طب، اختصاص های سمت جامعه شناسی و حقوق و اینچنین اختصاص های سمت اقتصادیات و به حسابگیری. البته معلوم است که در هر یک
اختصاصی که نشان دهنده آزمون همانقدر بلند باشد همانقدر صفت قبول دانشجویان نیز بلند می شود. یعنی اگر نشان دهنده آزمون بلند باشد احتمالیتی از روی این گونه اختصاص ها راه یافتن داوطلبان دارای قابلیت، دانش و مهارت ملکه بیشتر زیاد می گردد. برای همین البته ما به طور عمومی یا کلی گفته نمی توانیم که با در نظر داشتی طرح نوی مجموعه فن‌های امتحانی نشان دهنده های ما از روی همه کامبیناسیون اختصاص ها خوب بودند. این گونه گفته نمی توانیم، زیرا معلوم است که چون سالهای پیشین این چنین بعضی از کامبیناسیون اختصاص های دیگری بودند که بنابر از طرف داوطلبان کمتر انتخاب شدنشان نشان دهنده آزمون در آنها پس بود. البته این باعث آن می‌گردد که از روی چنین اختصاص ها داوطلبانی که دارای سطحی نسبتاً پستری دانش و مهارت ملکه هستند راه یابند. تشکر، سلامت باشید. اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون بخشیده به روزی دانش صحبتی داشتند با معارفجویان مملکت و از پیشگامی مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان نیز اشاره کردند. اکنون می‌خواستیم شما با بیننده عزیز آن معلومات‌های اموری که امسال به دست آورده شد ذکر کرده باشید. مشخصاً چقدر به قید گرفته شد، چقدر اشتراک کرد و چقدر به واسطه عنوان دانشجو را صاحب گردید. شماره داوطلبانی که سال جاری برای اشتراک در امتحانات مرکزی داخلشوی خود را نامنویس کرده بودند نسبت به همین نشان دهنده سال 2019 و همچنین 18 عموما سالهای پیش خیلی زیاد بود. از جمله سال جاری برای اشتراک در امتحانات مرکزی داخلشوی در زمینه تحصیلات میانه عمومی یعنی صنف 11 ابتدایی و میانه کسبی 103,098 نفر به قید گرفته شدند. شماره داوطلبان دارای تحصیلات عمومی اساسی یعنی صنف 9 باشد سال جاری 10,533 نفر را تشکیل داد و در عموم برای اشتراک در امتحانات مرکزی داخلشوی در زمینه همه تحصیلات ذکر شده همگی 110,951 نفر نامنویس کرده شدند که این شماره البته طوری که من ذکر کردم نسبت به همین نشان دهنده سالهای پیش خیلی زیاد است. از شماره ذکر شده در امتحان ها در زمینه تحصیلات عمومی یعنی در قسم A همگی 95,338 نفر یعنی 94.96% اشتراک کردند. در زمینه تحصیلات عمومی اساسی صنف 9 باشد از 10,553 داوطلب نویس شده همگی 10,081 نفرشون که این برابر است به 95.53%. از شماره عمومی داوطلبان دارای تحصیلات میانه عمومی ابتدایی و میانه کسبی در امتحان اشتراک کرده همگی 82,792 نفرشون با گرفتن خالهای گزارش از همه سوب تست های داخلدار و قسم های داخلدار به آزمون تقسیمات راه یافتند که این 86.84% شماره داوطلبان دارای تحصیلات میانه عمومی ابتدایی و میانه کسبی در امتحان ها اشتراک کرده را تشکیل می‌دهد. شماره داوطلبان دارای تحصیلات عمومی اساسی خالهای گزارش را صاحب شده که به آزمون تقسیمات راه یافتند سال جاری همگی 6,997 نفر را تشکیل داد که این برابر است به 69.41% شماره چنین داوطلبان. اگر ما نتیجه های آزمون تقسیمات اساسی و تکراری را به نظر گیریم طوری که معلوم است سال جاری برای قبول دانشجویان به مؤسسه‌های تعلیمی تحصیلات میانه و عالی کسبی 2 آزمون گذرانیده شد. این هم باشد آزمون تقسیمات اساسی و تقسیمات تکراری و البته طوری که معلوم است همه ساله بعد از گذراندن آزمون های مذکور روی خط های تقسیمات به مؤسسه های تعلیمی دسترس گردانیده می شود و بعد از اون که در مؤسسه های تعلیمی
рафти қабули довталабон ва ба қайдгирии онҳо ба роҳ монда мешавад. баъдан маълумот дар бораи довталабони комёбгардидае ки ба муассисаҳои таълимӣ барои ҳуҷҷатсупорӣ ва қабул ҳозир шудаанд ба марказ дастрас гардонида мешавад. айни замон ба марказ маълумот дар бораи довталабони дар озмуни тақсимоти асосӣ комёбгардидаи ба муассисаҳои таълимӣ ҳозир шуда дастрас гардонида шудааст. тавре ки маълум аст озмуни тақсимоти такрорӣ ба наздикӣ сурат гирифт ва муҳлати пешниҳоди ҳуҷҷатҳо барои довталабони комёбшуда дар ин озмун 22 август пешбинӣ гардида буд ва вобаста ба ҳамин айни замон ин маълумот ба марказ дастрас нагардидааст, яъне маълумот дар бораи аз шумораи умумии довталабон чӣ қадарашон ба муассисаҳои таълимӣ ҳозир шуда маълумот дастрас нагардидааст. ва агар мо шумораи довталабони дар озмуни тақсимоти асосии комёбгардидаи ба муассисаҳои таълимӣ ҳозир шуда ва инчунин шумораи довталабони дар озмуни тақсимоти такрори комёбшударо ба назар гирем, мувофиқи ин омор тибқи натиҷаҳои ду озмуни тақсимот ба муассисаҳои таълими таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар заминаи таҳсилоти миёнаи умумӣ синфи 11 ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ 69033 нафар донишҷӯ қабул карда шуд ва ҳамчунин дар заминаи таҳсилоти умумии асосӣ синфи 9 бошад. тибқи натиҷаҳои ду озмун шумораи умумии довталабони дорои таҳсилоти умумии асосӣ ба муассисаҳои таълимӣ дар натиҷаи ду озмуни тақсимот фиристода шуда ҳамагӣ 5219 нафарро ташкил медиҳад. тавре аллакай ман зикр кардам. албатта маълумоти муфассал дар бораи шумораи умумии довталабоне ки баъд аз ду озмуни тақсимот ба муассисаҳои таълимӣ барои қабул ва ҳуҷҷатсупорӣ ҳозир шудаанд баъдан муайян ва ҳатман эълон карда мешавад. ташаккур, саломат бошед. инҷо зикр кардед аз ҳамун давраи аввал, аз давраи ба қайдгирӣ то ба имтиҳон ва ба тақсимоту равона намудани худи донишҷӯёр ба мактабҳои олӣ. чуноне ки маълум аст зиёд аст, сол ба сол теъдоду омор зиёд мешавад. акнун мехостем ҳамчун як мутахассиси соҳа аз натиҷаи солҳои пешин суҳбат кунед. дуруст қайд кардед. дар баробари он ки ҳамасола шумораи довталабон зиёд мегардад, инчунин мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ҳамаи чорабиниҳое ки дар доираи ин низом ба нақша гирифта шудаанд дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шавад, то ин ки он бовареро ки мо дар тӯли солҳои пешин касб намудаем аз даст надиҳем. албатта қайд кардан зарур аст ки соли ҷорӣ низ мо тавонистем ки барои ин имтиҳонҳо аниқтараш дар раванди ин имтиҳонҳо мо шаффофият ва арзёбии одилонаро таъмин намоем. албатта ба ҳамагон маълум аст ки марказ дар доираи ин имтиҳонҳо як қатор шароиту имкониятҳоеро фароҳам овардааст ки албатта агар довталаб аз он истифода намояд ба осонӣ дарк менамояд ки то чӣ андоза ин имтиҳонҳо шаффофанд ва то чӣ андоза арзёбие ки марказ анҷом медиҳад одилона аст. албатта новобаста аз ҳамин мо ҳамасола боз шоҳид мешавем ки баъзе аз довталабон аз ин имкониятҳо истифода намекунанд ё ин ки ин имкониятҳоро нодида мегиранд ва баъдан ба баъзе аз иштибоҳҳо роҳ медиҳанд ки албатта ин ба зарари чунин довталабон мешавад. ва агар мо омори соли ҷориро дар робита бо аризаҳои шикоятӣ баррасӣ намоем, соли ҷорӣ дар хусуси вайрон гардидани тартиби баргузории имтиҳонҳо ягон ариза ворид нагардидааст. тавре ки маълум аст, мувофиқи тартибе ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар намудааст, довталаб дар ду ҳолат ҳуқуқи пешниҳоди аризаи апелятсиониро дорад. ҳолати якум ин дар сурати вайрон шудани тартиби баргузории имтиҳонҳо дар маркази имтиҳонӣ. хушбахтона чун солҳои пешин, соли ҷорӣ ягон ариза дар хусуси вайрон гардидани тартиби баргузории имтиҳонҳо ворид нашудааст
و در مورد حالت دوم شماره عریضه‌های اپلیاسیونی سال جاری همگی 13 تا رو تشکیل داد که البته این از شماره عمومی داوطلبان نامنویس شده یعنی بیش از 110,000 خیلی شماره کم است. یعنی پیش از همه این آمار دلالت بر آن می‌نماید که اکثریت داوطلبان با امتحان‌های مرکز رانندگی داخلشوی و عموما به فعالیت مرکز باوری زیاد دارند و البته وقتی برای داوطلب همه چی دسترس است و او خودش مستقلانه خال‌های به دست آورده‌اش رو حساب کرده می‌تواند، بعدا این خال‌ها رو به بل برگردانده می‌تواند. بعد از اون که همه این عمل رو داوطلب اجرا می‌نماید و با نتیجه‌های گذشته مرکز مقایسه می‌نماید، به واسطه خود باور حاصل می‌نماید که در ارزیابی کاری امتحانی داوطلب یگان اشتباه راه نیافته است و ضرورت پیشنهاد عریضه اپلیاسیونی نیز نیست. یعنی معلوم است که عریضه اپلیاسیونی درباره ناراضی بودن از خال‌های گذاشته شده در صورتی قبول کرده می شود که اگر در حقیقت در وقت حساب خال‌های داوطلب از جمله در وقت شناخت برنامه‌ای و ورقه پر کرده داوطلب یگان خطای تکنیکی راه یافته باشد. خوشبختانه طوری علاقه من ذکر کردم آمار اپلیاسیا خیلی کم بود چون سالهای پیشین و البته ما در آینده نیز تمامی کوشش رو به خرج میدیم که این آمار باز هم کمتر شود و داوطلب به پورگی باور داشته باشد که در این نظام دانش، مهارت و ملکه او حتما به طور عادلانه ارزیابی کرده می شود و آزمون تقسیمات نیست به تأثیر عامل‌های انسانی به راه مانده می شود. تشکر. می‌خواستیم اکنون وابسته به سویه دانش خوانندگان صحبت کنید. شما حکومت جمهوری تاجیکستان آن مقصدی که داشت به اندیشه شما همچون یک متخصص به دست آورد یا اینکه باوری خود والدین است دانش خواننده است و کدام عامل است که ببینید 7 سال باز این جانب همین روند رو پای در پای مرحله به مرحله علاقه خوانندگان در باطن خود هضم کردن و البته کوشش میکنند که اشتراک کنند در امتحان‌های مرکز راننده شده داخل شوی. نظر شما چی است؟ درست قید کردید. در برابر اون که این نظام به خاطر تامین شفافیت، عدالت برای قبول دانشجویان تهیه گردیده باشد، در برابر این چنین یکی از هدف‌های نظام این تأثیر بازگشتی آن است. یعنی طوری که معلوم است سالهای پیشین هدف از گذراندن امتحان‌های قبول این تنها صرف همان قبول دانشجویان به مؤسسه‌های تعلیمی بود و درباره نتیجه‌های این امتحان‌ها خود مؤسسه‌های تعلیمی من در نظر دارم تحصیلات میانه عمومی رو و این چنین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و ناحیه‌ها معلوماتی ضروری رو نداشتند، زیرا امتحان‌ها به طور علاهیده در هر یک مؤسسه تعلیمی تحصیلات میانه کسبی و اینچنین عالی کسبی گذرانده میشد. یعنی یک پایگاه یگانه داده‌هایی که در خصوص سطح آمادگی داوطلبان در عموم یک تصویری را برای طرف‌های علاقه‌مند طوری علاقه من قید کردم، یعنی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر ناحیه و اینچنین مکتب‌ها فراهم آورد. متاسفانه چنین امکانیت وجود نداشت و با جاری گردیدن این نظام این امکانیت فراهم آورده شد و طوری که ما میدونیم مرکز همه ساله یک قطار تحلیل‌های عمری را انجام داده درباره نتیجه‌های آن به طرف‌های علاقه‌مند معلومات ضروری را پیشنهاد می‌نماید. البته اگر ما در عموم نگاه کنیم خود چنین نتیجه گیری و پیشنهاد این نتیجه ها به طرف‌های داخلدار باید برای آن مساعدت نمایند که صفت تحصیلات، صفت آمادگی داوطلبان سال از سال بهتر و خوبتر گردد. البته ما باید یک نکته رو اینجا گفته گذاریم که حالت مذکور در عموم سال از سال تا اندازه بهبود یافته ایستاده است. در این یگان جای شک و شبهه‌ای نیست، ولی اگر ما این بهبود رو در عموم تحلیل نماییم
зарур аст ки тарафҳои алоқаманд бо дар назар дошти таҳлилҳое ки марказ анҷом медиҳад корҳоро дар самти баланд бардоштани савияи дониши довталабон ва ҳамчунин хубтару беҳтар гардонидани раванди таълим бо дар назар дошти тавсияҳои марказ албатта боз ҳам хубтару беҳтар гардонанд, зеро гарчанде тамоюли мусбат мушоҳидаам гардад, айни замон ин тамоюлро мо қонеъкунанда ҳисоб намекунем, зеро мо дар назар дорем ки бояд ҳолат аз ин ҳам беҳтар бошад. фаъолияте ки шумо имрӯз доред марказ ва шохаҳош сарчашма мегирад албатта аз он муассисаҳои дахлдоре ки дар шаҳр ноҳия ҳастанд ва аз ҳамун раванди ба қайдгирӣ то ба донишҷӯ шудан 7 сол шуд мисол, кадом шоха мелангад ба андешаи шумо? Кадом камбудиё аст ки мо бояд марҳила ба марҳила сол ба сол онро пайгирӣ кунем, ислоҳ кунем? Аллакай тӯли 7 сол мо баъзе маълумоти хеле хубам дар даст дорем аз рӯи таҷриба. Яке аз мушкилоти рӯз, яъне яке аз мушкилоте ки аслан гарчанде дар бораи он борҳо таъкид намудаем, ин интихоби нодурусти касбу ихтисос мебошад ки борҳо мо дар бораи он гуфтаем ва мутаассифона аз таҷриба бармеояд ки аксари мавридҳо як қисми довталабон ихтисосҳоро аз рӯи ном ва шӯҳрат ё ин ки аз рӯи ҳамон ба истилоҳ престиж интихоб менамоянд, ки албатта ин интихоби нодуруст аст. Бояд ҳангоми интихоб омилҳои зарурӣ ба назар гирифта шаванд, аз ҷумла яке аз ин омилҳо ин баррасии талаботи бозори меҳнат ба чунин мутахассисон. Мутаассифона гарчанде кор дар самти иттилоърасонӣ оид ба ин масъала дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда бошанд, ҳам тавре мо медонем ҳамасола боз як иддаи муайяни довталабон ки он ҳам кам нест, боз ҳам интихоб мекунанд як ихтисосҳои муайянро, аз ҷумла аз рӯи серинтихобии соли ҷорӣ низ чун солҳои пешин дар ҷои якум гурӯҳи ихтисосҳои чорум ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ буд, дар ҷои дуюм аз рӯи нишондиҳанда гурӯҳи ихтисосҳои панҷум тиб, биология ва варзиш қарор дошт. Мутаассифона ихтисосҳои гурӯҳи якумро, яъне табиӣ ва техникиро довталабон хеле кам интихоб намуданд, гарчанде нишондиҳандаи интихоб нисбат ба солҳои пешин то андозаи хубтар гардида бошад, ҳам онро қонеъкунанда номидан имкон надорад, зеро ҳоло ҳам зарур аст ки шумора зиёдтар бошад, зеро тавре аз таҳлилҳо бармеояд ҳатто шумораи умумии номнависшудагон 100% шумораи ҷойҳои нақшаиро ташкил намедиҳад. ташаккур. дар ҳамин замина барои ман фикр мекунам ки барои пасисар кардани ҳамин мушкилӣ дар як маҷрои муайян равона намудани фаъолият фикр мекунам ки пеш аз ҳама мактабҳои олӣ ҳарчи зиёдтару бештар мунтазам дар раванди сол ихтисосҳое ки фаъолият мекунанд кадр омода мекунанд, пеш аз ҳама онҳо муаррифӣ карда шаванд барои хонанда ва дар мактабҳои миёна омӯзгорон сари ин чиз бояд фикр кунанд ва он ниҳодҳое ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти касбомӯзии насли наврас фаъолият мекунанд, бояд ки фаъолияти худро ҷоно кунанд ҷиҳати шинохти касбҳои гуногун дар ҷумҳурии Тоҷикистон. ва саволи минбаъда ҳамин гуна аст ки масалан барои чӣ то ба ҳанӯз мо дар 68 шаҳру ноҳияҳо дар раванди бақайдгирӣ нуқтаи ё ин ки маркази бақайдгирӣ надорем? мушкилӣ пеш намеорад аз як ноҳия ба ноҳияи дигар рафтан? Чӣ назар доред шумо? қайд кардан зарур аст ки яке аз ҳадафҳое ки марказ ҳанӯз аз аввали ҷоришавии ин низом онро дар назди худ гузоштааст, ин сол аз сол афзоиш додани шумораи нуқтаҳои бақайдгирӣ мебошад. соли ҷорӣ шумораи умумии шаҳру ноҳияҳое ки дар онҳо нуқтаҳои доимии бақайдгирӣ ва инчунин нуқтаҳои сайёри бақайдгирӣ ташкил карда шудаанд 60 таро ташкил дод, ки албатта ин аз 68 шаҳру ноҳия шумораи хеле калонро ташкил медиҳад, яъне ҳиссаи хеле калонро ташкил медиҳад. Яъне мо қариб дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳо
нуқтаҳои ба қайдгирӣ доштем ва албатта солҳои минбаъда низ мо кӯшиш менамоем ки бо дар назар доштани шумораи умумии хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ҳар як шаҳру ноҳия шумораи чунин шаҳру ноҳияҳоро яъне шаҳру ноҳияҳое ки дар онҳо нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил карда мешаванд афзоиш диҳем. қайд кардан зарур аст ки мутаассифона таҷриба нишон медиҳад ки дар он шаҳру ноҳияҳое ки шумораи хатмкунандагон хеле кам мебошад ташкили нуқтаи ба қайдгирӣ боиси ба миён овардани баъзе мушкилотҳо мегардад. Аз ҷумла гарчанде чунин нуқтаҳо дар ҳамин гуна шаҳрҳо ё ноҳияҳо дар як муҳлати муайян фаъолият намоянд ҳам мутаассифона шумораи муроҷиаткунандагон шумораи довталабони номнависшаванда хеле кам мебошад ки ин боиси гӯем муассир нагардидани кори нуқтаи ба қайдгирӣ мегардад. албатта ба ҳамагон маълум аст ки ҳамон қадар мо корманди муваққатиро бештар ҷалб намоем ҳамон қадар ин боиси хароҷоти зиёд дар доираи имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ мегардад ва албатта чӣ қадаре ки хароҷот зиёд бошад ин ба арзиши хизматрасонӣ низ таъсири худро мерасонад ва нуқтаҳои ба қайдгирӣ аслан бо дар назардошти шумораи хатмкунандагони муассисаҳои таълимии ҳар як шаҳру ноҳияҳо муайян карда мешавад. яъне ҳангоми муайян кардани ин шаҳру ноҳияҳо ҳамчунин дастрасии хатмкунандагони шаҳру ноҳияҳои ҳамсоя ба ин шаҳр ё ноҳия ба назар гирифта мешавад. албатта агар мо бевосита таҷрибаро назар кунем нуқтаҳои ба қайдгирӣ аслан агар дар ягон шаҳр ё ноҳияе фаъолият накунад ҳам хатмкунандагони ин шаҳр ё ноҳия метавонанд дар шаҳр ё ноҳияи ҳамсояи худ ки албатта барои онҳо ҳеҷ мушкил надорад рафтану омадан ба осонӣ рафта худро номнавис карда метавонанд. яъне аслан чунин шаҳру ноҳияҳо бо дар назардошти хеле наздик будани шаҳру ноҳияҳои дар онҳо нуқтаҳои ба қайдгирӣ ташкил гардида дар гӯем бидуни нуқтаҳои ба қайдгирӣ мондаанд ва албатта мо агар солҳои баъд шумораи хатмкунандагон зиёд шаванд мо кӯшиш мекунем ки дар шаҳру ноҳияҳои дигар низ шумораи нуқтаҳои ба қайдгириро афзоиш диҳем. ташаккур. дар болотари сухан шумо қайд кардед ки то ба фаъолияти пурра оғоз намудани маркази миллии тестӣ як пойгоҳи муайян набуд. ҳамин андеша бисёр ба маврид аст ва чун имрӯз ҳамчун як оина мо метавонем ки аз дил хоҳ самти фаъолияти марказ хоҳ омӯзгор бошем хоҳ падару модар ё ин ки хоҳ довталаб тамоми қишраҳои ҷомеа метавонанд ки назар кунанд бевосита аз дониши фарзандони худ бубинанд балҳоро ҳисоб кунанд умуман дар маҷмӯъ то ба ворид шудан ба мактаби олӣ назорат карда бошанд тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ тавассути интернет тавассути смс паёмакҳое ки шумо мефиристед ва дигар омилҳое ки имрӯз пиёда карда шудааст албатта дар доираи қонуният ва то ҷое ки мо низ иттилоъ дорему аз мушоҳидаҳо мехоҳем суҳбат кунем чун мо инъикосгар ҳастем худи хонандаҳо низ аллакай дарк карданд ва аз оне ки имсол шомил намешаванд дилсард намегарданд ва аз раванди ба қайдгирӣ мо мушоҳида кардем ки довталабоне ҳастанд ки соли гузашта имтиҳон супоридан муваффақ нашуданд ва имсол боз бо тайёрии ҷиддӣ омаданду мехоҳанд ки боз санҷиш дониш кунанд. ҳамин гуна аст? дуруст қайд кардед. яке аз ҳамин бартариҳои ин низом умедвор будан яъне умедвор кардани довталаб барои муваффақият аст. албатта новобаста аз он ки довталаб дар имтиҳонҳои масалан соли ҷорӣ комёб намегардад ӯ ҳатман умед дорад ки солҳои оянда албатта бо дар назардошти такмили дониш маҳорат ва малакаи худ яъне ҷиддӣ омода шудан ӯ ҳатман дар ин имтиҳонҳо комёб мегардад. ва агар мо бевосита ба омор назар афканем дар имтиҳонҳои соли ҷорӣ низ як теъдоде аз довталабони мо дар солҳои пешин низ дар имтиҳонҳо иштирок карда буданд ва қисми зиёди онҳо
дар имтиҳонҳои соли ҷорӣ тавонистанд ки комёб шаванд, зеро аллакай онҳо як сабақи хубе доштанд. барои ҳамин албатта яке аз бартариҳои ин низомро мо метавонем ҳамин умедвор кардани довталабон ҳисоб кунем. ташаккур. саволи ниҳоии барномаи суҳбати рӯз ҳамин гуна мешавад ки теъдоди муайяне ки масалан имрӯз мактабҳои олӣ ва миёнаи касбӣ пешниҳод карданд ки имсол мо ҳамин қадар донишҷӯро бояд ки шомил кунем. ҳамин теъдод пур карда шуд ё ин ки не? ба ҳисоби миёна албатта суҳбат мекунем. лозим ба зикр аст ки мувофиқи нақшаи қабули донишҷӯён соли ҷорӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёнаи касбӣ ва инчунин олии касбӣ дар заминаи таҳсилоти умумии асосии синфи нуҳум, миёнаи умумӣ синфи 11-ум, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ 86982 донишҷӯ бояд қабул карда мешуд ва мувофиқи натиҷаҳои ду озмуни тақсимот таври аллакай ман зикр кардам, шумораи умумии довталабони тақсимотшуда 69033 нафарро ташкил медиҳад ки ин баробар аст ба 79% шумораи ҷойҳои нақшавии соли ҷорӣ. бо истифода аз фурсати муносиб ман пеш аз ҳама ба он нафароне ки тавассути имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии соли ҷорӣ тавонистаанд ки муваффақиятро ба даст биёранд ва сазовори номи донишҷӯ шаванд, ман пеш аз ҳама табрикоти худро мерасонам ва ҳамчунин ба онҳо дар таҳсили минбаъдаашон комёбиҳоро таманно дорам ва инчунин ба он нафароне ки натавонистаанд ки дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавии соли ҷорӣ комёб шаванд, аз ҷумла бинобар нагирифтани холи гузариш аз як ё якчанд субтест ба озмуни тақсимот роҳ наёфтанд ё гарчанде ба озмуни тақсимот роҳ ёфта бошанд ҳам бинобар доштани холҳои нисбатан паст дар озмун комёб нагардидаанд, мо тавсия медиҳем ки аз ин сабақи худ ҳатман як хулосае бароранд ва кӯшиш намоянд ки ба имтиҳонҳои солҳои оянда омодагии ҷиддӣ бинанд ва албатта барои ҳамагон маълум аст ки кафили ягона барои сазовори номи донишҷӯ шудан дар низоми имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ин дониш, маҳорат ва малака аст. ташаккур. саломат бошед. бинандагони азиз, бори дигар ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо ёвари директори маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Абдулбосит Шодиниё. ташаккур ки даъвати моро қабул кардед ва бояд инҷо қайд кунем ки дар раванди анамин фаъолият мо низ силсила барномаҳоро дар ҳамкорӣ бо маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати шаффофият, одилона ва оқилона ба роҳ бурдани ҳамин фаъолияти маркази миллии тестӣ омода кардем ва пешниҳод кардем акнун донишҷӯёне ки имсол бори аввал қадам ба мактабҳои олии касбӣ ниҳоданд, аз фикр мекунам ки аз барномаҳои мо, аз суҳбатҳои мутахассисони соҳа баҳрае бардоштанд. фаъолияти маркази миллии тестӣ дар соли 2021 натиҷагирӣ карда шуд, аммо мо нуқта намегузорем. фаъолияти мо, ҳамкории мо, иттилоърасонии мо идома меёбад. ташаккур бори дигар барои як суҳбати самимӣ. бинандагони азиз, анҷоми барномаи суҳбати рӯз буд. агар аз суҳбати мо баҳрае бардоштед, мо хурсандем. хайр, то наздиктарин дидор, саломат бошед. барномаи суҳбати рӯз.